Модаре дар батни худ парварда он фарзанди хеш. Сар ба сар шуд бо аҷал эҳё намуд дилбанди хеш. Ҳаргаҳе бо кӯдакаш дар рӯи бистар мешавад, бо чакоби ашки шодӣ дилаш тар мешавад. Модаре гар дода бошад қатраи шири сафед, қатрае аз шири модар қатраҳо дорад умед. Давраҳои кӯдакӣ бигзашт чун оби равон, кӯдаки навзодае гардида акнун навҷавон. Рафта рафта нозанини хушқаде дар бар бишуд, бо никоҳи расму оин ҳамдами ҳамсар бишуд. Он ҷавон бо модару зан хуш бегашту дилпазир. Рафта рафта шуд мақомаш як вазири беназир. Бо қазои он худо модар кунун девона гашт. Гиря мекард, ханда мекард, хона ғурбатхона гашт. Рӯи хуршидомад ба чашми он арӯс бас шум шуд. Меҳри модар дар дили пайвандҳояш гум шуд. Он вазир безор шуд аз ғурбату аз ҷанги зан. Ноҷавонмардона мешуд моили найранги зан. Модари бечорааш парту палло гӯяд мудом, роҳи марги модарашро завҷааш ҷӯяд модом. Ҳамчунон модар баромад, зору нола рӯи бом. Бар машоми он арӯс акнун расида бӯи дом. Гуфт: эй мардак, бирав модар кунун нолон шавад. Аз қафояш дак зан аз рӯи бом поён шавад. Гашта он фарзанди нокас назди модар раҳсипор. Модари овораро зад аз қафояш нобакор. Баъд аз он мотамсароӣ бар дурӯғе пеша кард. Чун вазир аст аз барои мансабаш андеша кард. Эй нигар, аъмоли ӯ баргашта чун нархе бизад. Зиндагии худ косае бо дасти ҳақ чархе бизад. Бо қазои ҳақ буду он модараш девона шуд. Ҳамчунин фарзанд ҳам аз ақли худ бегона гашт. Рафта худ болои бом гӯё касе аз пушт зад. Он ки модаркуш бувад арвоҳи модар мушт зад.